салом бинандагони хабарти ҷим. наздик ба 1000 шаҳрванди тоҷикистон дар марзи қазоқистон ва ӯзбекистон дар гузаргоҳи жибек-жолӣ дармонданд ва аз мақомот талаб доранд ки барои бозгашти онҳо ба ватан кӯмак кунанд. созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти тоҷикистон ҳафтаи пеш муҳоҷиронро аз ин гузаргоҳи марзӣ оварда буд. дар ин муддат боз гурӯҳи бузурги муҳоҷирон ҷамъ омаданд. сафори тоҷикистон дар қазоқистон мегӯяд рӯзи 1 июл 100 кӯдак ва афроди солхӯрдаро ба кишвар бармегардонанд. рӯзи 1 июл чанде аз муҳоҷирон аз гузаргоҳи жибек-жолӣ дар марзи қазоқистону ӯзбекистон ба мо тамос буданд ки гуфтанд айни замон дар он ҷо наздик ба 1000 нафар ҷамъ шуданд. беш аз 600 мусофир рӯзи гузашта ба марз расиданд. ба гуфтаи муҳоҷирон сафори тоҷикистон дар қазоқистон онҳоро дар шаҳри Алмата ба чанд мусофирбар савор карданд ва қарор буд то ба тоҷикистон расонанд. Илҳом Мабиев яке аз мусофирон бо мо тамос гирифт ки шаби 30 июн соати 12 шаб дар 7 автобус моро ба ин ҷо оварданд. ба мо гуфтанд буданд ки то марзи тоҷикистон мебаранд, оварда дар ҳамин ҷо партофтанд. акнун намедонем чӣ кор кунем. аммо сафари тоҷикистон дар қазоқистон ин иддаои муҳоҷиронро нодуруст хонд ва гуфт автобусҳо на аз Алмато балки аз қаламрави ӯзбекистон ташкил карда мешаванд. муҳоҷирон мегӯянд вақте ки онҳо ба марз расиданд ҳудуди 300 шаҳрванди дигари тоҷикистон дар он ҷо буданд. дар чанд наворе ки муҳоҷирон фиристоданд дида мешавад мардум дар шароити ногуваре қарор доранд. барҳе дар рӯи замин ва қисми дигар зери шипанд хобанд. мусофирон гулхан афрӯхта дар назди гузаргоҳ хӯрок омода карданд, хокистар ва ғарами партовҳо. сафори тоҷикистон дар қазоқистон рӯзи 1 июл дар як посухи хаттӣ ба он ҷо гуфтанд ки гузаргоҳи жибек-жолӣ ҷамъ шудани муҳоҷирон баста будани марзи ӯзбекистон аст. ба иттилои сафорат дар назар аст интиқоли муҳоҷирон дар давоми 2-3 рӯзи оянда сурат гирад. вазъият ҳар лаҳза дар ҳоли таҳаввул аст ва шумораи муҳоҷирону мусофирон дар назди ин гузаргоҳ каму зиёд мешавад. баргардондани муҳоҷирон асосан ба кӯмаки созмони ҷаҳонии муҳоҷират сурат мегирад, ки то кунун 2 дафъа бо сармоягузории Амрико ва мусоидати молии ҳукумати Норвегия муҳоҷиронро ба мусофирбарҳо ва бо риояи қоидаҳо беҳдоштӣ ба Тоҷикистон бурд. ин сафарҳо барои муҳоҷирон ройгон анҷом дода мешавад. дӯстон азиз, ин буд видеои мо. вале чаро дар он ҷо ҷамъ шуданд, ин бачаҳо аз куҷо омаданд, ҳеҷ кас намедонад ва чаро дар он ҷо ҷамъ мешаванд, чаро ин қадар беақлӣ мекунанд, ман намефаҳмам. шумо агар медонед онҳо аз куҷо пайдо шуданд дар марзи қазоқистону ӯзбекистон, ҳатман нависед дар комментария.